Азизам, ту чӣ кор кардӣ бо ин қалби вайронаи ман? Модоме ки монданӣ набудӣ, чаро ошиқи худат кардӣ маро? Шояд дӯстам надоштӣ? Қабул. Аз ман мутанаффир будӣ? Қабул. Шояд дигареро дӯст доштӣ, ин ҳам қабул. Фақат як суол: чаро коре кардӣ, ки фикр кунам дӯстам медорӣ? Ман ҳаётамро ба ту бахшидам, чун хостам ҳамсафари қалбам бошӣ, на як раҳгузари бевафо. Ман он барги хазон ҳастам, ки ҳазорон бор шикастам, вале ҳаргиз нагуфтам, ки дилам аз дард меларзад. Ман хостам ин суханҳоро барои ту бигӯям, то бидонӣ, ки дӯст доштанам бароям беинтиҳост. Ман дигар ба писарам ёд медиҳам, ки писарҳо марданд, на дард. Ёд медиҳам, ки дилеро наранҷонаду ашкеро нарезонад, на мисли ту. Чаро мо инсонҳо ҳамеша ба муҳаббати касе, ки бештар аз ҳама моро нодида гирифтааст, муҳтоҷтарем? Азизам, мегӯянд, дар ишқ бояд номусу ғурур нагӯӣ, пас ман беномус нестам. Ҳар вақте ки мегӯӣ, дигар ба ман занг назану паёмак накун, пас ман беномус нестам, ки бо суроғи туро мегирам. Ман фақат ошиқам, ки ин ҳам дар ихтиёри ман нест. Ман мехоҳам фақат як нафареро дошта бошам, ки ба хотири аз даст доданам битарсад. Ҳамеша дӯст доштам, вақте бигӯям худоҳофиз, дар ҷавоб бигӯӣ, куҷо меравӣ? Нороҳатам, дуруст, асабиям, дуруст, ҳавсала надорам, дуруст, аммо ту ҳаққи рафтанро надорӣ. Сахтияш ин аст, ки наметавонам нигоҳат дорам ва наметавонам фаромӯшат кунам. Сахттарин кори дунё ҳарф назадан бо касе ҳаст, ки одат доштӣ ҳар рӯз бо ӯ ҳарф бизанӣ. Аммо ман акнун ба ин сахтӣ одат мекунам ва ҳар чӣ ки буд миёнамон, инҷо нуқтааш мегузорам.